Ина бародаро бухай калон дар бозори Уялӣ нархша 15200 харидааст. 15200 харидагиша. Савдо шида 15200. Ина бародаро 15200 савдо шид. Бухай зура. О, ай қасобон адунан аки 15200 харидагиша. Ина бародаро гови ҷушо нархша 7500 мега, дар бозор 6-6500 шкайсан. Ин гусалаш нарай бақача. Чанд қай шир мезда боша? Саҳар бега 3-4 литр шир дора бародаро. Не, не, не. Бигиша я интернет тамошо мекунад бега. Не бигиша. Мина кадом мехоҳад? Хаҷи хариду фурӯш Савдо ТВ. Бигиша бега. Ина бародаро гови ҷушо. Чанд? Бизо хашми мол қапу мушо. Мада бигира. Ина бародаро гови ҷушо зад, гусалачаш мода ҳай. Мода ҳай. Нархша 6500 сомонӣ мега, бо савдо мешавад. Олбо бағазай. Гов бағазай. Медунам, дар пешам гуфта буд нархша. 6500 мега, бо савдо мешавад. Гусалаш мода ҳай. На бародаро гови фурӯшӣ нархша 9500 сомон мега. Гусалашай 9500 нархаш, якм гусалашай. Гусалачаш мода ҳай. Чанд қай шир дора ака? 5-6 литр шир дора. Абдурахмони ҷомиам бародаро. 5-6 литр шир дора ин гови ҷушо. Бародаро гови ҷушо. Хати сервис. Э, агар иҷозат бития майла. Чанд гова чанд кай амаки? Гова 7500, 7500 мега. Бо савдо мега мешава. Ин гусалачаш мода ҳай. Ира бозор чанд ка? Бозор ягон нархш кард? Бозорда 7000 кан додагиш нест. Шир чанд қай дора ака? 6 литр саҳар бега метавад. Дами хинукӣ. Дами хинукӣ 6 литр саҳар бега. Авқота соз бити мега, боз зиёд мекаши. Гови ҷушо. Камера на бародаро гови ҷушои гусалашай. Бухачай ай ғуноҷин. Ғуноҷинай? Ғуноҷинай гусалачаш. Нархша чанд кай ака? 6000 сомонаш мега нархша. Бо савдо мешавад. Бародаро гови ҷушо. Бародаро гови ҷушо дуюм гусалаша, ина гусалаш дирӯза. Нарх чанд ака? 8000 сомонаш мега, бо савдо мешава. Ака? Бо савдо мега мешава. 72 касо 7200 касанаш наметия. 7200 додагиш нест. Ина Бародаро, гов беҳад гови хуба мега. Чанд қай шир дора, ака? Саҳар бега 6 литр шир дора, бародаро. Гови душо, гусалачаш дурӯза. На, бародаро, гови душо, гусалачаш бақача ё бақача. Нархша чанд ка, яка? 10 000 сомонаш буда, бо савдо мешавад. Бозор ягон нархш кард? 8700 кайсанаш додагиш нест. Гови беҳад хуба, ягон гизалагӣ наминам. Шумо бахше диёр намеяка беташинед. Не, авай санда бояд камера. Тари ма мепирсим, баъд камера менам, одам ане. На, бародаро, гов. На, бародаро, гови душои гусалачашай. Гусалаш нара, яка? Ғуноҷина ё? Гусалаш ғуноҷина, 8000 сомонаш мега. Шаш шашним бозор да бозор канаш додагиш нест. Гови душои. Дора я 5-6 литр шир? 7 литр шир саҳар бега. 7 литр шир саҳар бега дора. 7 литр шир. Бародаро, гови бағаз ҳомиладорай. Чанд сума, яка? Нархша 5,5 сомон мега, бо савдо мешавад. Чанд моҳа боша? 7 моҳа ё? 7 моҳа, 7 моҳа боз. На, бародаро, ғуноҷин 5,5 ҳазор сомониш мега нархша. Бозор ягон нархш кардака? Ол наканаша? Кардагиш нестан. Нархша 5,5 ҳазор сомон. Бародаро, буққаи калони фурӯшӣ нархша 9000 сомонӣ мега, бо савдо мешавад. Нархаш 9000 сомонӣ. Бародаро, буққаи алабала ин нархша чанд ки, яка? 10 000 сомониш меган, мо савдо карда мешавад. Нархаш 10 000 сомон. Бозор ягон савдо нархш канака? 85, 85, 8500 шкан додагиш нест дақиқа. 8000 шкади наметиҳад ту? Да 8000 гуфтаисаст, наметиҳад шуд. На, бародаро, буққаи фурӯшӣ, буққаи сияҳ нархша чанд ки, яка? 10 000 сомониш меган. Ин бозор ягон савдоши 8,5 ҳазор шкан додагиш нест. 10 000 сомон нархаш. Буққаи сияҳ. 10 000 сомон нархш. Ина бародаро, буқа, буқаи ёшаёӣ барои боқидан. Нархша чанд ки, ака? 5000 нархша, 5000 сомонӣ мега. Ҷойши чая? Ҷои шидаш 5000 сомонӣ. Бозор ягон савдо шид, ягон нарх шиканд? 47 700 шиканд, додагиш нест. 4700 надода. Ина бародаро, буқа, буқаи сияҳ. Чанд ҳазор гуфтӣ? 6000 нархша, 6000 сомонӣ мега, бо савдо мешавад. Бозор ягон нархш карака? 5700 шиканд, додагиш нест даиқа, бародаро. 5700 надодасташ, 6000 сомон нархаш. Канҷора вообще хӯрдагӣ нест буқа. Ина бародаро, буқа. Нархша чанд гуфти, ака? Ҳафта 7000 сомониш мегам, бо савдо мешавад. Бозор ягон нархш кард? Саҳар да 6500 шиканд, додагиш неста. Нархаш 7000 сомон. Буқай беҳад буқай гизала. Ягон чӣ дорӣ, сайт дорӣ? Че? Таҷик хариду фурӯш. Таҷик хариду фурӯш канал. Ина бародаро, буқа. Ҳозир чанд гуфти нархш, ака? 14 000-ш мега. 12 000 мега, наличи боша меша, 11 500 надодагиш нест. Айфмая? Бародаро, 12 000 наличи мега, боша додиҳеш бир. Буқаи калони хубай. Не, не. Ина бародаро, буқа аз бозори Уялӣ. Ина бародаро, буқаи сафед. Нархша 8,5 гуфтӣ? Нархша 8 500 сомонӣ мега. Бозор чанд шикар, ягон нарх ка? Бозор да 8000 шикан, додагиш нест дақиқа. Нархша 8 500 сомонӣ. 8 500 сомонӣ нархша. Ина бародаро, буқа, буқаи калон. Ин нархша чанд мегӯй, ака? Нархша чанд мегӯй? 8750 сумуш мега, бо савдо мешавад. И бозор ягон нархш кар, ака? Ака, шумо чанд шикӣ? Надодаиса даиқа 8500-уш мега, даиқа надодаиса, савдош каиса, 8500 наметиҳаш. 8750 сомонаш мега. Буқаи калони хуб. Ина бародаро, буқаи майдаҳак. Ина нархша чанд кай, ака? Нархш чанд ай? Ина харидам. Чанд харидиш? Ина 32 харидам. 3200 харидасташ, бародаро, буқара. Нав 3200 харидагиша. Ина бародаро буқа 57 гуфтӣ? 5700 нархаш. Бозорда 5200 шикар додагиш нест. 5700 сомон нархаш. Дар бозор 5200 шикар надодасташ. Ина бародаро гӯсфанду қишқорҳои фурӯшӣ. Ин қишқорҳоро чанде гуфтед? Савдо кайсан як минут бесе нархоша гап мезанем бародаро. Ёра нав харидагиан. Қишқорта чанд гуфти ака? 1900 сомонаш мега бо савдо мешавад. Қишқори калон. Ин қишқор чи ака? 1600 иш. 1600 сомонаш. Ёша намедонӣ чанде гирифтагиай? Не, не, ёш не, ё 16 гаса, 15 гаса кунем. Ёр 11 гаса. Ёра 1100 иш мега. Ёша 1400, 1500 майда қаракоша. Ҳар хела нарх наво. Ина бародаро бузо нархошва 400 сомонӣ шумода. И бозор чанди шукар ака? Бозор 300. Се бозорда 300 шукар додагиш нест. 400 шумода. Ё шумо чандиян ака? Ман ҳамун гурӯҳи ҳамида. Ҳамиён, 400 сомонӣ шумода. Ҳамаи ҳамиё 400 я да 300 додагишун нестанд. Қача модача? Наршам аст ака? Иш нарай уш мода. 400 сомонӣ шумода. Инҷа харидор омадааст, ин харидаисан шум. Да 300 додагишун нест бародар. Акаҷон, агар бовар кунӣ, 1150 сум кардесиям. Бовар кунӣ. Баъд чанд сум додӣ охи? 12 ке бигӣ. Гӯспандо. Як соат гап фаҳмӣ. Мо пеш ту мо гуфтам мо адрес. Ин гӯспандо ай 1300 то 1000 чанд ай? То 1000. То 1000 сум ай. Ин калонош 1300 яна. Инаиш 1200 сум ай бародаро. Иёш 1000 сум майдош 1000 сум, иёш 1100. Ҳар хеле нархош. Ай 1300 то 1000 сомона гӯспандо. Моли тоза на? Айлоқ на. Бағизам ҳаста гӯспандои бағизам ҳаст. И бузо ай чанд то чанд сар мешава? Ай 1100 то чанд ай? Ай 1100 то 900 сомона сар мешава бузо бародаро. Бағизшам ҳаст. 3-4 қисир дорав, дигариёш бағизам мега. 3 қисир дора, 3 қисир дора, дигариёш бағизам. Бузу гӯспанд бародаро. Ина бародаро буз нархи 1000 сомон мега. Нархаш 1000 сомон. Иша чанд гуфти ака? Иша 1000 сом. Ишам 1000 сомон. И нарай мода? Қишқора Қишқорай Ишака. Ака. 1000 сомон. Савдо мешавад. Савдо мешавад. И биз чам айхта ё? 1200. 1200? И бизи дигариш 1200 сомон. Ёш хай дига касан нархоша намедонам. Якам мега нархоша намедонам ай дига касан. Иш 1200 сомон, ёш 1000 сомон. Ина бародаро, гӯспандои фурӯшӣ, ин бизай. Иша 1200 сум гуфти яка. И якамгиш 1200 сум, дуюмгиш чанда? Ишам 1200. Иш чи? 1100. Иш 1100 сум бародаро. И бизаш арзонтара ё? И серка, серка. Чанд сумаи? 1400. Иша 1400 сомон мега. Иш чи яка? Ирам 1400. Ирам 1400 сомон. 1200 то 1400 сомон бародаро. Свинкара 1400 сомон мега. На бародаро, бизои буғаз. Ҳар сеш буғаз. Нархошо чанди ка яка? 900-и? 900 сомонӣ шумега буғазам. Сета бизай 900 сомонӣ шумега. Бозор ягон нарх шукан ака? 820, 850. 820, 850 шукан, додагиш нест даёфта. Савдо кайсан бародаро. Ина бародаро, гӯспанди фурӯшӣ нархша 850 сомон. Нархша 850. Бозор ягон нарх шикара ка? Бозор ҳар хел мекунад. Ҳар диш 1300 кардам, 1200 кардам. Уша фурӯхти я? Уша фурӯхт, як тигаш мондагия. 850 сом. Ё наран ё модака? Ҳардуш бародарот наран. Дугоник нар 600 гуфти? 600 сумӣ шумега. Бозор ягон нарх шука? 5.5 кард. 550 шукан додагӣ шумо. 600 шумега. Ҳардуш дугоникам. Бузург Ина бародаро, такоҳои фурӯшӣ. Ё нархош чанди анака? Ай чанд то чанд сар мешавад? 1400 то 900 то 1400. Ай 900 сум бародаро сар мешавад то 1400 сомона. Инаи 1400 я? Ина 1100. 1100, 1100. Уно таки олам ки 1400. Ай 1400 сар мешавад то 900. И и 1000 суман. И чи? И 1400 суман. Ина бародаро, нарх наво дар бозори Уялӣ. 1400. И и очабача 1200 сомониш мегӯям. Очабача 1200 сомон. Бародаро, дакани тоза 500 сомониш мегӯям. О, 500 сомон нарх дакани тоза. Дакани тоза 500 сомон нархеш. Ира 500 сом мегӯяд ка? Чанд бор ҷанг андохтагиша? Нархша 500 сомон. Инаи дакана 200 сомон мегӯям. 200 сомон. Иш чи яка? Чанд харидӣ? 110. Ира 110 сум харид. Дакано бародар, ира 110 сум, иш 200 сомон да фурӯшай. Ина бародаро, мурғо 150 сомонӣ шумода. 150 сом. Ё тухмкунан ё ёшан, а? Оли барои тухмкунӣ. 150 сомонӣ шуд. На бародаро мурғо ё мокюна на ва хурӯз. Сета 40 сомонӣ харидааст шуд. Нав 40 сомонӣ харида бишуда. Чил сомонӣ харида бишуда бародаро. Кадом кадом 60 сомон? И паранги қатъи паранги 60 сомон ҳар душа, и дигараш 45 сомон сфед. Сфед 45 сомон, и дута 60 сомон. Нархи мокюн дар бозори Илале. Бародаро ёра 60 сомон мегӯянд. Хурӯзора 60 сомон. Иш мокюна? Иш хурӯза? Мокюниш хурӯз 60 сомон. Мокюна, иш мокюна. Бародаро мокюнора 30 сомон мегӯянд. Бо арзон мешавад мегӯянд. Инаёша 30 сомон мегӯяд. Не, не, иёша 25 мегӯяд мешавад. Охири бозорда 25 ра мешавад. Хурӯзошам бигӣ. Дасида. Ҳисоб те хурӯзта. Поёнтар ки худат наёй. Чанд шид хурӯза? Хурӯз 60. 60 сомон хурӯза мегӯяд. Хурӯзи калон сомон. Бобиш чанд шид? 40 сом? 40 сомонаш мегӯяд. Ёра чанди ки? 150 калмиша 60. Калми 150 ҳаё майдаки 60 сомон. Бародаро заргӯшои простой ҳарсиш нарай. Чанди ан ё? Чанди ан нархошо? 30 сомӣ 40 сомӣ. 30 сомӣ 40 сомӣ ҳар хеле нархош бародаро. Ҳар сеша 100 сомӣ шава. Ҳар сеша 100 сомон. Бародаро заргӯшои простоян 20 сомишу мега 17 мешавад. 17 сомонишу мега. 17 дона на? 12 та? 12 дона. Ина бародаро кафтарои хонагӣ нархаш 20 сомонӣ. Нархша 20 сомонӣ мегӯянд. Ё ши калмош? Ё 50. Ҳар душа? Паолин, кафтари паолин. Ҳар душ 50 сомон. Ё 20 сомонии донашу, ёш 50 сомонӣ. Ё чандан? Майдатаранд. Ё номшу чӣ буд ака? Ҳиндука на? Ҳиндук ном дорам? Бародаро ҳиндукҳои фурӯшӣ. Ё и чанда ака? Чанда ака? 150 сомон бо савдо мешавад. Иш чӣ? 230. Ё 230 сомон буда. Сафед. Ё чандиян акаҷон? 180 то чанда? 180 ё ҳамааш? Ини сета. Сеташа майдатар. 180 сомон. Бародар ғоза не ё? Бародаро ғозаи фурӯшӣ 5 та ғоз. Ёро нархошо чанди ка яка? 300 сомонӣ. 300 сомонӣ. Ҳаҷи хариду фурӯш 300 сомонӣ шуд. 5 тан 300 сомонӣ хеле пул мешавад. Нархошу 300 сомонӣ. Ҳиндукоро бародаро 220 сомонӣ шу мега бо савдо мешаванд. 220 сомонӣ. 220 сомон шумода бо савдо мешавад. Ина бародаро, кимири қирғизӣ нархаш 2 сомон. Нархша 2 сомонӣ. 2 сомонӣ ая? Ин митари похсои калон калон бародаро. Нархша 2 сумӣ мега. Агар ба ҳами уялиро заказ намебаре шумо, дастсафкаш қатия да ҳами уяли, Хуросон уяли мегиранд, мебаранд дар дари хонатон бародаро, мефурӯранд. Мебаранд дар дари хонатон бародаро, хучон мефурӯранд. И қирғизӣ ай. Кимири қирғизӣ нархаш 2 сомон. Чанд қай дар кортоем занг мезанӣ, хучон мебаранд дар дари хонатон мемонанд бародаро кимир. Ира сӯхтана чӣ хеле ака? Соза ё? 100% мега сӯхтанаш. Гаранти қатъия, беташвиш бародаро. Линча холи нест. Мешид мега хна намефора ки барава. Ҳамаш линча задагия. Ҳар хела 47 кило, 48 кило, 50, 53, 52 кило ҳар хела. Ин рақамҳои телефон ту чандан? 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 931 номро телефон шу бародаро. 931 59 03 00. Ина занг занед, доставка бепулай мебарад дар дари хонатон мемонам бародаро. Алло. Ина бародаро кимири айнӣ. И қобчаш, қобчаш чандай? 27 сомон. Қобчаш 27 сомон бародаро, 30 кило мега меброяд. И килош чанди меғалта? Ина килош 95 дирам ай. Доставкарам инам ҳаст, ами уяли мебаранд дар Любой ҷо доставка. Аа. Мебаранд ба любой ами каҷи уялира мебаранд, чон мефоранд, метиҳанд. Ами қобчаш 27 сомон бародаро. Раҳмат. Ака номро телефону чанд? 901 41 41 36 36 55 55. Ина бародаро занг занед, доставка ҳаст, мебарад дар дари хонатон, худаш мефурад. Кимири айнӣ. Кимири айнӣ бародаро, марҳамат занг занед, бо савдо мешавад. Ина бародаро нархи навои трезои пластик, трезои чӯбӣ, дарои оҳанӣ, дарои чӯбӣ. Ҳозир нархҳоро мефаҳмем бародаро. Шумо ҳатман видеоро то охир тамошо кунед, дар бозори Уялиян. Ё чанди бошанд ку пурсиш? Чанда чандан ака? Иш 330 сум? И як да як бистай. 300 чанд гуфтӣ? 320? И 230? Ира 230 мега. Як бист да як. Иш як си да як бистай. 350 сомон. Я треза бародаро. Любой намуд бо дар корту боша заказ мекунӣ, худаш мегира, тиёр мекуна, метиҳад. Ҳозир нарх навои дар трезои пластикан бародаро мефаҳмем. И трезои пластик И як бист як си айрани? И чанда нархаш? 630 сум бовардан. И ами турецкий ё тоҷикӣ? Германия дуюм сорт. Германия дуюм сорт. Размер Тоҷикистонш 600 сум, и 630 сум. Германия якум сорт 670 сум. Баъд турецкиш 740 сум мешавад ва айнаи материало 1100 сум. А ин материало бо ё Ба қуввати бада, я? Не, ҳавай ая, просто светош дига. Иш бо назар ба о арзонтар ая? Алло. Амуха ая? Фаҳмо. Ё бо ба қуввати хубай мега. Любой намуд дар кор ту боша, айми бозори Уялӣ мегира, тиёр мекуна, метиҳам бародаро. Резои пластик. Рулеткам дида як чен кофи. Бародаро, даро. Дарои тахтагия на? Ё чандиян ака? 520. Чанда чанда? 91 90 ҳам ҳаст, 92 ҳам ҳаст, 91 80 ҳам ҳастанд. Ёра 500 чанди гуфтӣ? Дарои тахтагӣ бародаро аз 500 сума сар мешавад то 1200 сумара. Аз 500 сума сар мешавад то 1200 сумара бародаро дарои тахтагӣ. Боз ина 1200 сумара мебинем, ба навор мегирем бародаро, пешкаш шумо мекунем. Инҷа ҳамо ҷошай мегирад, любой намо тиёр мекунанд бародаро, ба ҳам метиҳанд. То ина шишаҳорам ҳаст, ина станок шу чӣ хеле ки маъқул тунай ҳамтари мегиранд, тиёр мекунанд, метиҳанд. То ё шандиян ака? Иша 1450 сум мега. Ира чанд гуфти ака? Ира 1100 сум. Бо арзон мешаванд. Иш 950 сумш мега. Бо арзон мешаванд. Касоне харидори марҳамат занг занед, рақамҳо дар рӯи экрани шумоай. Бо савдо мешаванд бародаро. Инаи бародаро, ёра дарои наван ёш бо диган, вообще диган. Ёра 1200 сум. Ёра нархош ҳозир гуфтем ку даву парабдан мо 1200 сар мешавад. Хеле ҳамин рақамҳо дар рӯи экрананд, бигире занг занед, чӣ хеле ки дар маъқултонай. Суханаш ки намегирад, арзун карда метиҳад, любой намуд арзун мешаванд бародаро. Боз занг занед, худтон қатъи шумо муомила кунед, савдо мешаванд. Любой намуд дар ҳаст. Дарои беҳтарин, дароҳои хубанд, мегиранд, арзун менанд, метиҳанд ту. На бародаро, симент 40 40 40 45 гуфта? Ой, 40 сум сар мешавад, 40 ё 40 сум, 45 сум, 47 сум 40 45 47 сум тари ай нархош. Бародаро, бародаро, нархошва 40 45 47. Нархҳои симент бародаро ай 40 сомон сар мешавад то 47 сомон ай мегӯяд. Ина бинехтун бародар, хеле симентан нависаган хоб симент. Ина бародаро нархҳои тахтҳо боз гап мезанем. Ё чандак да чандаканд? 4 ба 4 чанд? 38 сум 6 метра ая? 6 метра 4 да 4 38 сомон бародаро. Иш чӣ? Ай 98 сум. 98 сум чанда чанда? 15. Сороковка. Сороковка. 98 сум? 98 сомона 6 метра бародаро. А иёши? Сороковка 4 метра. Сороковка 4 метра иш чанда? 67. 67 сум? 67 сомона ина бародаро. Любой заказ кне иншалло мебаранд. Килои сим 20 сум. Сима килоша 20 сомон мега ина. Симхор. Ишам фурӯшия ё? Не, симхора. Марҳамат занг занед, савдо мешавад. Хай нархҳои тахтора бародаро фаҳмиде. Ина бародаро нархҳои уголок, нархҳои турба ва ҳамин чизорани пешкаш шумо мекунем. Ҳатман видеоро тамошо кунед. У гуло чандиян ака? 15 то 20 сомон. Ай 15 то 20 сомон ай. И турбоҳо чандаканд? Турбоҳо чанда? Турбо вай 48 сум. Печка метриш анаваш. 48 сум метрша ё? Метриш 48 сум. И чандакай турба? 110. 110, 48 сомон метраш. Ай пластмассиё чи? 150 сум то 250. Я донаша? Ай 150 то 250 сомон ай 6 метрам бародаро. И метрш чанд сум ай? Ай Аки баҳро? О дига чи ана хуй? Ина ё бародаро. Уголоки 4 ба 4, 5 ба 5. Ин 4 ба 4 чанда? 22 сум метр ша ё? Метрш 22 сомон. Иёш 12 сомон. И 3 да 3 да ё? 3 ба 3. 3 ба 3 22 сомон. Иш 2 ё 2 ба 2? 12 сум и 18 сум метрш бародаро. 3 да 3 18 сум, 2 да 2 12 сум. Иш 14 сум метрш. Амуқай ё? Ёра рости гап аниқша бародаро намедонем. Хай рақамҳо дар рӯи экране, занг занед, худиш хуб меганад нархоша. Ё чандия? 140, 120, 140 сомон ёд меш. И барои чи яка? Дари кул. Ҳавз, ҳавз. И алматро чандиян? Ай 20 сум то 55 сум. Ай 20 сум то 55 сум. И чандак чандак ай? 10. И даҳак ай чандай дунаш? 20 сомон. 20 сомон 10. 30 сомон. И 30 сомон чанда чанда? 12. 12 ак ай? 30 сомон. И чи? 37 сум. 37 сум. Чандак ай? 14 узбеки ай. 14 узбеки. И чи? Иш российский 14 40 сомон. Иш 40 сомон российский ай. 14 ак? Ана 55 сомон. Иш 55 сом. И чандак ай? 16. 16. Ёрам даҳака на? Даҳи Узбекистон вай 35 сомон. 35 сомон ай бародар. Ай даҳи Узбекистон ай. Ина бародаро дарвозаҳо 2,5 ҳазор сомон ай. Чанда чанда ай? 3 метра. 2,5 да 3? 2,5 да 3, 2,5 ҳазор сомон ай. 3000 сомон. Бигзар, бигзар ака. Ина бародарои симора килоша 10 сумӣ мега. Иш 13 сум. Иш 13 сум. Уш 10 сум, иш 13 сум. Иш шифро чандиян ака? Иш Қазоқистон ай. Қазоқистон чанда чандан? 1.75 Да 1.10, да 1.75. Чанд сума я дунаш? 60 сом. 60 сомонш мега дунаша. Иш чи? Иш 54 сум. 54. Ин ҳам як да як ҳамаш ягам. Иш 54 сум. 56 сум. Иш 56 сомон. Душанбе. Ё Душанбе ё? Ина бародаро 16 алматур 130 140 сомонш мега 12 метран. 12 метра. Бародаро, турбои 4 метра. Ё чандакан? 150. 150. Чанда чанд сумия? Ака и заказ намуде и не шаш. И чанд сумаи Шаҳбоз? 130 сомон 4 метра шай бародаро. Занг бизанед, савдо мешавад.